салом бинандагони хабар-тиҷӣ, ма умедворам гуҷое ҳастед, сеҳату саломат бошед ва имрӯз як хабари хуш дорем ки чӣ хеле ки мову шумо медонем, президенти амрико нав шуд ва Доналд Трамп рафт дирӯз ва ба ҷои вай омад Ҷо Байден. Ҷо Байденро на ҳама кас мешиносад, вале он одами бисёр хуб аст. Чӣ хеле ки мову шумо дидем, касе дид надид, имрӯз яке агар хабарҳоро дида бошед ки Ҷо Байден як таги 10 документи ки Доналд Трамп нависта буд, ҳамашро атминит карда ва мусулмоне ки дар роҳи чӣ буданд, дар роҳи Мексика, дар роҳҳои граница буданд, мусулмононе ки даромада наметонистанд, ҳоло онҳо метавонанд дароянд ба Амрико кор кунанд. Ва главни гапи ман чист ба шумо? Аз ҳама хабари хуш ҳамин аст ки ба Тоҷикистон, Узбекистон визаро мебардорад аз байн. яъне Тоҷикистон бо Узбекистон метавонанд без виза меравед, кор мекунед. Чӣ хеле ки меоед ба Россия, ҳамин хел метавонед равед Америка, кор мекунед. Ин қонун ҳоло намебурад. Ин қонун то моҳи июна мешавад. Ҷо Байден албатта мекунад ин қонунро ва шумо метавонед равед ба ҳазур кор кунед дар Америка, чунки масалан дар Русия ки кор мекунед, ин пулҳоро 1000 сум, 2000ро шумо метавонед дар 1 соат 2 соат дар Амрико ёбед. 2000ро дар 1 соат кор мекунед. барои ҳамин дӯстони азиз, ин хеле хуб мешавад барои мо шумо ки муҳоҷирони мо бисёриашон Амрико мераванд. Масалан метавонед мебиёед аз Россия аэропорт прямо билет мегирен, меред, тамом. Хаб барои хонапулию, барои хӯрдан камтар мегиред, то унҷо мераванд. ҳоли бачаҳои мо дар унҷа ҷои кор меёбанд, ҷои хона, ҷои хоб, ҳамаша тоғрӣ мекунад. баъд меред, намедонам, дар стройка ва дар ягон чизи дигар. Вале як гапи дигар ҳаст ки дӯстони азиз, шумо бояд ёд гиред забони англисиро. ин ҷудо муҳим аст ба ҳамаи тоҷикон. ҳамин видеои манро ҳаминро лайк гузоред, тагаш комментарий нависед, поделиться кунед ки тамоми тоҷико, тамоми рӯи дунёи тоҷико бинанд ва гӯш кунанд ки забони англисӣ ин аз ҳама медонед, аз ҳама ҷиддитарин, аз ҳама заруриаш, аз паспорту, аз пулу, аз ҳама чиз забони англисӣ. Агар шумо медонед забони англисиро, ба шумо ҳатто пул дар кор нест дар унҷо, дар Америка. Мери бе пулу бе ҳичам метавонӣ квартира ёбӣ, метавонӣ кор ёбӣ, чунки забони англисиро медонед, дар ягон ҷо азоб намекишед. барои ҳамин дӯстони азиз, шумо бояд сар кунед аз ҳозир ёд гирифтани забони англисӣ. Забони русӣ, баъзе тоҷикҳо ҳастанд ки омадан 5 сол 10 сол мебиёнд, забони русиро намедонанд. барои ҳамин дӯстони азиз, шумо ҳаракат кунед, дар комментария нависед, ягон гап дошта бошед, ҳатман нависед, ман ҳатман хоҳам ҷавоб дод ва забони англисиро албатта ёд гиред. хайр дӯстони азиз, то боздид.